Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rule DJ. Имрӯз 14 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 164 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк ҳамин гуна мебошад. Дар имрӯза навормон 13 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Мошинҳои фурӯшии арзон, нархҳо ҳамагӣ аз 12000 сомонӣ сар мешаванд. Opel автомат, Mercedes автомат. Хулас дар имрӯза навормон мошинҳои хуб бисёраи Astra G, Astra F, Dta C-Class яъне Dta Sechka, Corolla Verso, Deo Labo, Vectra B, Vectra B автомат, Vaz 2107, 09, 014, E-Class, Land Cruiser Prado. Хулас навори имрӯзамон бениҳоят як навори хуб мебошад. Мошинҳои автомат ҳам ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. Лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. Opel Astra G, кузов караван, соли барориш 1998, объёми мотор 1.6, коробка бошад механика. Нархи мошин 36000 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8820 мебошад. ин рақамҳои WhatsApp ай дӯстони азиз, дастиш кор намекунад. Рақамҳои Тоҷикистон бошад, рақамҳои дастиай, ба ҳазур занг зада метавонед. мошин дар ноҳияи Шоҳмасӯи шаҳри Душанбе ҷойгирай. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Rule DJ занг зада пурсон шавед. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хубай. д электропакет, солуш 98, мотор, ходовой, кузов қоидавиай, кожни салон ҳамаш то потолоку обшивкаҳош қоидави духтагиай. марҳамат дӯстони азиз, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ. ягон вариантҳои хуб боша алишам мекунем, боли сумам метем. марҳамат. Opel Astra F, кузов седан, соли барориш 1992, состояниш типа 96-97, пусидаги вапшета надора, ходовоиш навай, моторош 100%, аккумулятори навзадагиай, як ҳафташи, ду балони 90%, ду тадигаш чил. газ, бензин, косметический кор дора, салоншам камтар кор дорад. айҷош забадид мешава, мошин нахадуяй мегада. нархуш ҳамагӣ 24500 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0406 мебошанд. WhatsApp доранд дӯстони азиз. марҳамат. соҳибаш мегӯяд ки салоншам дар состоянии хубай, потолокаш камтар кор дорад. тамом дигар маълумотош бо тел гап мезанем. документ дорад то моҳи майи соли 2023. мошин дар ноҳияи ҷалолуддини балхӣ ҷойгир аст. пештара номаш Калхозобод. марҳамат. моторош 1.6. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамирӯза навормон ҳамагӣ як дона ҳамин мошин аз шаҳри Душанбе нест. дигар боқимонда ҳамаи мошинҳое ки дар ҳамирӯза навормон мешаванд, ҳамашон аз шаҳри Душанбеанд. агар ба шумо аз дигар минтақа мошин дар кор бошад, дар комментария видео нависен. кӯшиш мекунем дар навори оянда аз ҳамон минтақаи гуфтагитон пешниҳод мекунем. Mercedes Sechka, соли барориш 1995, задний привод 2 литр мотор, сӯишвориш дизелай, коробка передач механика. ҳуҷҷатҳош 7 моҳай, аккумулятор пачка, дизелай, ходовой, кордора, 2 ҷои краскаш, камакак хестагиай, срочнияй. нархуш бошад ҳамагӣ 29000 сомонӣ. марҳамат. Mercedes Sechka, соли барориш 96, задний привод 1.8 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газай, коробка передач бошад автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд соҳибаш. нархаш бошад 50000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дар имрӯза навормон як таи дигар Mercedes E-Class ҳастай. рангаш сиёҳай, коробкаш автомат, моторуш 2.4. ҳатман навормона то охира тамошо кунед. дар охири навор ҳамон мошина пешкаштон мекунем. умедворум махкуртон мешавад, чунки нархшам иқайбат баланд нест.
Toyota Corolla Verso, соли барориш 2007, кузов универсал, передний привод, ДВД литр мотор, сӯзишвориш дизель, коробка передач, механика. Соҳибаш мегӯяд ки климат контроль, 10 аэробаг, борт компютер, мультирул, 4 баллони нав, аккумулятор нав, мотор 100%, коробка 100%, ходовой тупча, кондиционери ях, семиместный, яъне 7 ҷоя, расходи шаҳрда 8 литра, трассада 6 литра. Нархаш бошад 65 000 сомонӣ. Марҳамат. Лабо хоҳиш кардан, марҳамат. Деу Лабо, соли барориш 2010. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. Мотор инжектор маслан намехӯрад, рефрижератор дорад, кондитсионер дорад. Салон тозаву озуда. Мошин ягон камбудӣ надорад. Сел поехал. нархаш бошад 60 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбеяи мошин. Opel Vectra B, соли барориш 2002, рангаш мокрий асфальт, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, автомат. Дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки бениҳоят мошини хуб ва мошини мулоим мебошад. Opel Vectra B последний выпуски 2002 автоматай. ҳамин кондитсионерш камтарак систарай, тамом. Обогрев сидени дора, алишам мешавад. метавонед вариантҳои алиштона пешкаш кунед. нархаш бошад, нархи худи ҳамин мошин 55 000 сомонӣ. савдо мешавад, алишам мешавад. ва ҳозир бояд дига Opel Vectra B пешниҳод мекунем, вай аида арзонтарай. Opel Vectra B, соли барориш 96, рангаш хари серебристия, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надора, ҳама ҷошсозай муомила дора. харидори аниқ бошад, срочна фурӯхта мешавад. нархи мошин 30 000 сомонӣ. ВАЗ 2107, соли барориш 2006, рангаш сафедай, 1.7 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки срочна сум дар корай, состояниш нормально, мотор инжектор 10 моҳ ҳуҷҷат дора, аккумулятор нав, номерош падарка, номерошам аҳамияти 070707. мошин нарӯшка кор дора, савдо дар назди мошин, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин бошад 12 000 сомонӣ, савдо дорад. марҳамат. тамошобинони азиз, дар комментария пештара навор 3 та вазф хоҳиш кардан 07 09 014. барои ҳамин ҳозир бо 2 таи дигаша пешниҳод мекунем ва боз ба дигар мошино мегзарем. ВАЗ 2100, соли барориш 2003, кузов хэтчбек, 1.5 литр мотор, рангаш серебристияй, сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин на хаду 150% экономайзер кор дора, ҳуҷҷат 1 сола. нархаш бошад 14100 сомонӣ. савдо дорад. марҳамат. ва охирон ВАЗ дар имрӯза навор монд. ВАЗ 2114, соли барориш 2011, кузов хэтчбек, рангаш сиёҳай, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки срочна фурӯхта мешавад, дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳама ҷош 100%, ходовой, мотор, коробка, краска 100%. харидори аниқ занг зад. нархаш бошад 28 000 сомонӣ. савдо мешавад. ҳамун мерседеси е-класси ваъда додагӣ мон. дӯстони азиз, марҳамат гӯш кунед бо диққат. 97 солаи соли барориш, рангаш сиёҳай, передний привод, 2.4 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передач, автомат. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад,
4 балони нав, мотор, коробка 100% кондитсионерам кор мекунад. Ина марҳамат. Нархаш бошад 56 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. ва гуфти русо по традитсия дар охир якта мошини қимат пешниҳодтон мекунем. Toyota Land Cruiser Prado соли барориш 2008, рангаш сафедай, полный привод, 4 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, албатта ки автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Кожни салон, магнитофон, Android, 4 балони нав, мотор ходовой 100%. нархаш бошад 200 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занен, пурсон шавен ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. дар имрӯзан авормон чандта мошинҳои автомат буд ва чӣ мошине ки шумо дар комментария пештара видеомон хоҳиш кардагӣ буден, ҳамашона пешниҳодтон кардем. дӯстони азиз, барои ҳамин я лайка фаромӯш накунед, дар каналмон обуна шавен, комментария нависен ва агар шава ёру рафиқотон дам тавсияти ин канал мона бениҳоят хуб мешавад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. шумо моро дастгирӣ кунед, мо ҳам кӯшиш мекунем ки видеоҳои беҳтарин ба шумо пешниҳод кунем. кадоме ки ҳамин видеоро та охира тамошо кард, дар комментария рақами 15 монен бениҳоят хурсанд мешавем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.